gol.tj салом тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи топро пешкаши шумо мекунем. Дар барномаи имрӯзаи мо дар бораи топ 5 варзишгарони бетоле яъне неудачнико сухан меронем. дар ҷои панҷум варзишгари намуди бокс Реджи Стрикленди амрикоӣ ҷойгир аст. Реджи дар тарихи бокс аз ҳама боксёри бадтарин ба ҳисоб меравад. дар тӯли 18 соли фаъолияти боксёрии худ 363 маротиба муҳориба карда, дар 276 тои он мағлуб шуда, сазовори лақаби профессионал лузер шудааст. Стрикленд ному насаби худро гоҳ-гоҳ иваз мекард. Барои ҳар як муҳорибаи худ на камтар аз $500 мукофот пулӣ мегирифт. Ба ҳамаи ин нобарориҳо нигоҳ накарда, боз бародар ва ҳамсари Стрикленд низ дар ҳамин намуди варзиш фаъолият намуда, то имрӯз ҳамагӣ 2 ғолибият доранд. худи Стрикленд дар фаъолияти касбии худ ҳамагӣ 6 ғолибият дорад. дар ҷои чорум варзишгар Тревор Миссипека, ки дар чемпионати ҷаҳони соли 2001 аз рӯи намуди гурспартоӣ мехост иштирок намояд, аз сабаби иваз шудани баъзеи қонунҳо як рӯз пеш аз оғози бозиҳо номи ӯро ҳамчун варзишгари намуди варзиши сабук яъне давидан дар масофаи 100 метр пешниҳод карданд. аҷибаш ҳамин аст, ки Тревор 132 килограмм вазн дошт ва ба ин нигоҳ накарда ӯ баромад кард. мутаассифона Тревор нишондоди бадтарин яъне антирекорд гузошт. ӯ масофаи 100 метрро дар муддати 14 сония давид. бале мо дар мактаб хубтар медавидем. Тревор баъди озмун сазовори лақаби сангпушт гардид. мегузарем ба ҷои сеюм. давлати қашоқи Гвинея дар Олимпиадаи соли 2000 мехост аз худ дарак диҳад, вале роҳи начандон дурустро интихоб намуд. дар дастаи мунтахаби Гвинея Эрик Мусамбани ҳамчун варзишгари шиновар дар масофаи 100 метр номнавис буд. Мусамбани то ба Олимпиада роҳ ёфтан ҳамагӣ 8 моҳ ва дар бассейни 20 метраи як меҳмонхонаи Гвинея тамрин кардааст. савол: пасу чӣ хел роҳ ёфт? ҳангоми даври интихоботии ҳамон қитъа дигар варзишгарони иштирок карда истода пеш аз ишораи довар ба об парида, аз ҳамин сабаб ҳамаи онҳо аз иштирок маҳрум шуда, Мусамбани ягона варзишгар ҳамчун аз қоидаҳо хабардор буда ба Олимпиада роҳ ёфтааст. дар Олимпиада дар рақобат бо варзишгарони дигар иштирок карда масофаи 100 метрро дар 1 дақиқаву 53 сония тай кардааст. барои оне ки шумо фаҳмед ки гап дар бораи чӣ меравад, сазовори ҷои аввал дар 48 сония ҳамин масофаро тай кардааст. мегузарем ба ҷои дуюм. варзишгари қитъаи Африка давлати Кения Филип Бойти 25 сола дар бозиҳои соли 1998 ки дар Нагану мегузашт, Бойт дар намуди лижаронӣ ба масофаи 10 километр иштирок намуда ба финиш охирон омад. ҳамаи ин Бойдро роҳ афтода накард. баъди 8 сол ӯ ба Олимпиадаи зимистонаи Турин 2006 роҳ ёфта тасдиқ кард, ки ӯ метавонад ва аз байни 97 иштирокчӣ 91-ум шуда ба финиш омад. Бойд дар интервюҳои худ сабаби нобарориҳояшро дар набудани спонсор иброз медорад. хотиррасон мекунем, ки дар Кения барф намеборад. дар ҷои аввали барномаи имрӯзаи мо ситораи футбол, ки машҳуриятро баъди 20 дақиқаи шармандагӣ дар майдон ба даст овардааст, ин Али Дияи сенегалӣ мебошад. дар ҳақиқат Али Дия бозингар нест. соли 1996 агенти варзишгари мазкур ба селексионерҳои Саутгемптон бозии Ҷорҷ Веяро нишон дода ӯро ҳамчун Али Дия муаррифӣ мекунад. Шайтонӣ мегузарад. чӣ тавр? сабаб ҳамин аст, ки Али Дия ва Ҷорҷа Вея дар ҳақиқат хело монанданд. Али Дия ба Англия меояд ва дар аввалин бозии худ дар АПЛ зидди Лидс маълум мешавад, ки Али Дия як шарлатан мебошад ва ба ҳамин карьераи Али Дия ҳамчун футболист ба охир мерасад. ба ҳар ҳол то имрӯз ҳангоми ба ёд овардани ҳар намуд фактҳо ин хабар рӯёб мебарояд. бо ҳамин барномаи мо ба итмом мерасад. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед ва дар комментарияҳо барномаи навбатиро дар кадом мавзӯъ дидан мехоҳед нависед. Audio Jungle.